Худо ба шукр мошинамон пур шуд, камтаре дига худо хоҳад метро площадь Ильича мегирем, боро худо хоҳад 100% пур мешавад. Ҳазор раҳмат ба бародарони Москва, дастгирӣ карданд, боз ҷамъ карданд, бор карданд. Ҳазор раҳмат ба Наврӯзгоҳи дараи Искандаркӯл ва дастгириҳошон. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, шабатон ба хайру шодӣ бошад. Ҳамватанони азиз, ҳаст хабари хуш, ҳаст хабари нохуш. Ха, алҳамдулиллоҳ, аз хушӣ фақат сар мекунем. Чӣ хеле ки бобои худораҳматӣ ҳам мегуфтанд, ҳамин гандаям бошад, ҳамеша шукргузор бош, нағз гӯ, худованд дар бораи сар мебинад ки агар ту нағз гуфтӣ, худованд мегуфтааст вале ту нағза надидӣ, ана барои ту нағз. Агар рӯз бо аз ин нағзтар мешавад. Агар ганда гуфтӣ, худованд мегӯяд оле гандае надидӣ. Барои ҳамеша нағз гӯем, корро нағз гӯем. Ҳазор мондаам шудем, хастаам шудем, баъди кор барои шумо хостем навор карда бошем. Бародарамо акои Исроил сухан кардан, то сухани дӯст шикастана гардани душман шиканад. Гардани душман ҳам нашиканад, бо куҷо мерем? Барои аввал ҳамун душманоам ҳамеша хушбахт бошанд, солим бошанд, ки аз хушбахтишона ҳамин хубиҳои моя, пешравиҳои моя фаромӯш карда бахилӣ накунанд. Бахила гӯраш танг мебояд. Бародарое ки хоҳарое ки дастгири хоҳари азиза мо шудем, наворша гузоштагӣ будем. Худо хоҳад отчёташа рӯзи шанбе ман ҳаракат мекунам пеши хоҳар рафта бошам, отчёташа барои шумо медиҳем, ки анамон дар ҳамон бора ман гуфтанӣ будам ки ҳаст хабари хуш, хабари хуш больше всего. Алҳамдулиллоҳ. Бахшиш телефон шуд бародарои азиз. Шукри будани бародарои худотарсу худоҷӯю савобҷӯям ки бисёр буданд, алҳамдулиллоҳ. Ҳар рӯзи шанбе дар ин бора гап мезанем, мегузарем. Бародарои азиз, дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем. Аз шаҳри Москва ба шаҳри Екатеринбург омадан акои Исроил. Худо хоҳад шаҳри Екатеринбург ба камтар дига агар бор ҷамъ кардем, ҷамъ мекунем. Бародарое ки борашона гирифтан натонистем, иншоалло бахшиш. Худо хоҳад боз ҳаво ки гарм шуд, моҳҳои март апрел бо кора сар мекунем. Бародарои бекор номураи ман дар зери навор мешавад. Корҳои беҳтарин барои шумо ҳаст. Дар тарафи Берёзовский ҳамин наворро поделиться кунед. Берёзовский ба кори беҳтарин ёфтагӣ то 2300 смена, обедаш бепул, питание се вақт метиҳад. Так, ишо ҷои хоб баъд мин баъд ташкил мекунем. Касое ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастед, худо хоҳад служебный мошин ташкил мекунем. Баъд 2300. Баъд бародарои хлебзавод дорем, 1900 ҳар ҳафта пулашо метиҳад, ҳар ҷумъа. Пасовка худи шаҳри Екатеринбург ба 2000 ага плана буд кунед. Хат бародари азиз, номураи ман дар зери навор мешавад. Агар ман корро нақл кунам, навор дурам дароз мешавад. Вақт аз ҳама чизи қимат, вақти қимати шумо намегирам. Ҳамин наворро дастгирӣ кунед. Шояд хоҳар я бародар ба ҷои кор тамом мешавад, иншоалло савобаш ба шумо мерасад. Инчунин авиакассамо кор карда дар хизмати шумо ҳастем. Чунин документатсия агар ягон хизмат шуд, нависед, дар хизмати шумо ҳастем. Инчунин граница, тамоми хизматрасониҳо барои шумо одамои нағз кати вобаста мекунем. Худо хоҳад дар хизмати шумо ҳастем. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, боқӣ ватан модар бошед. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ман имрӯз 10 ноябри 2023, чӣ хеле ки гуфта будем, рӯзи 10 худо хоҳад раҳакӣ мешем. Худо ба шукр мошинамон пур шуд, камтаре дига худо хоҳад метро площадь Ильича мегирем, боро худо хоҳад 100% пур мешавад. Ҳазор раҳмат ба бародарони Москва, дастгирӣ карданд, боз ҷамъ карданд, бор карданд. Ҳазор раҳмат ба Наврӯзгоҳи дараи Искандаркӯл ва дастгириҳошон ва ҳама касе ки дастгирӣ кард, мошини моро пур кард. Ҳазор раҳмати худо бод. Дар 3 рӯз мошини мо пур шуд. Ман ин бо рабборкунӣ худо хоҳад. Ҳозир ними бор аз метро площадь Ильича гирифтагӣ не. Ногуфта намонад, канали мо дар YouTube, канали фикри шумо. Даромада подписаться кардан, видеои нав ба нав, чӣ хел раҳ мерем, куҷо мерем, бор овардем, метем, ҳамеш дар YouTube. Билетҳои арзон, билетам мефурӯшем бо нархи дастрас бародарона. Салому алайкум ба кулли мардуми дараи Искандаркӯл. Раҳмати калон. Дар давоми 5 рӯз, аз рӯзи 7 ноябр то рӯзи 12 ноябра мошин дараи Искандаркӯла тур карда. Худо хоҳад, ки имрӯз гусел мешем дар Тоҷикистони азиз. Ҳазор раҳмати калон. Дастгирии шумо пешравии мо. Дар канали фикри шумо YouTube даромада подписаться карда, бо худо хоҳад видеои нав ба нав дар раҳ чӣ хел рафтанамон тамошо карда, комментарияи нав нав нависта, лайк монда. Мана инҷа салют, салют. Торговый центр Садовод. Ин борӯи дараи Искандаркӯл. Ҳазор раҳмати калон.